ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумота дар WhatsApp имои карамода рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор аст хонаҳо рӯй кардан аз территорияи шаҳри Бохтар, аз территорияи Калхозобод, яъне ки ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, территорияи дӯстони азиз шаҳри Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Рӯдакӣ ва тарафҳои Турсунзода дӯстони азиз обшум ҳастад. нархҳо сар мешаванд аз 65 000 сомонӣ хона ва ҳамчунин квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бохтар, шаҳри Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор ҳам ва квартираҳои ремонтдор ва квартираҳои коробка ҳам ҳастад. обшум ҳар гуна хонаҳое ки мо қабул кардем бо нархҳои арзон. дӯстони азиз, кадоми шумо дар ягон хона замин бошад, маромад рӯй кунем, реклама мекунем ва курси имрӯза бошад 118 сомону 50 дирҳам аст. мо бошад навор асар мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшии имрӯза. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, ки срочная қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, Калхозобод, кӯчаи Узун, ҷамоати деҳоти Калимаркс. дӯстони азиз, ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, Калхозобод, ҷамоати Узун, ҷамоати дӯстони азиз Калимаркс да 4 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 5 дар хона кардагӣ тайёр аст, ки бо ремонтҳои замонавӣ, об, свет ҳаста. гирди хона полни худ маҳкам, аловхона, дӯстони азиз ҳоҷатхона, баня дар дурунии хона ҳам дар беруншам ҳаста. дар дурунии хона дӯстони азиз термиз, кондитсионер, чойлуби ангур, дарахти гелос, дар наздикии хона 5 минуту магазин, мактаб 18 минут, масҷид 5 минут. магазин, масҷид аз хона то унҷора 5 минута, то мактаба примерно 18-15 минут роҳ аста, яъне наздикай. хонаҳо ҳар як кадомашон ремонтҳои замонави дӯстони азиз карда обшум 5 дар хона аст, ҳоҷатхона, ошхона, баняш кади ҳастай. як ҳоҷатхона дар дурунии хона аст, як тага бо берун ҳастай. хоб дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 330 000 сомонӣ, ки боз муомилаи хуб мегӯяд мешавад. 330 000 сомон савдо муомилаш мегӯяд дар назди хона. якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 82 дӯстони азиз кор мекунад. дуюмаш рақамҳои билайн ахираш 16-13 инаш дар WhatsApp доранд. хоб ҳамашон ремонтҳои замонави сона рӯи ҳавлиш полни худ буручатка, гирди хона маҳкам, ҳамаш бо мақсад ки замонавӣ кардагӣ аст. ягон саволтон боша, ягон маълумото иловагӣ хона, агар оида ин хонаи фасонак фаҳмидан, шумо занг занед ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд ва хона хеле аз худи калон кардагӣ 330 000 муомила мегӯяд мешавад. маромад дӯстони азиз, дигар маълумотша аз рақамҳошон гирем. мегзарем ба дуюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки срочная бо нархи арзонаи коробка. квартира қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, пушти бозорчаи Гулистонда. духонага квартира ҳастае, ки дар 5 ошона қарор дорад, ки доми 9 ошона ҳастае, 53 квадрати метр дӯстони азиз, лифтам мешавад. шаҳри Ваҳдат, пушти бозорчаи Гулистон, духонагай дар 5 ошона дӯстони азиз, 53 квадрати метр, доми 9 ошона мешавад. ҳуҷҷатош мегӯяд шаҳрнома дӯстони азиз дорад, дар номтон карда метиҳанд, лифтам мегӯяд мешавад, то моҳи сентябра дома месупорам. нархи квартира 185 000 сомонӣ аст, боз муомила мешавад. агар мошинам боша мегӯяд, яъне ки алишам ба мошин алиш мешавад, метавонед вариантона пешниҳод кунед. ва сумаки нархаш 185 000 сомонӣ аст, боз муомила мешавад. ҷош ҷои беҳтарина, доминавай то сентябра мегӯяд уже месупоранд, яъне ки шаҳрномавияи чизош дар номтон карда метиҳад, лифтам мешавад. якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 5084, дуюмаш рақамҳои мегафон ахираш 97-96 дастии инаш дар WhatsApp ҳастае. ба мошини алиш сумаки 185 000 сомон аст, муомила мешавад. кадомитон ки мехарен, занг занед, маълумотҳои пурраша гирем. ва дӯстони азиз, кадоми шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама дошта бошед, маромад дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram, пайваст рӯй кунед, реклама мемонем. лайкҳоро занед, фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае, ки срочная қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, ҷамоати деҳоти Тойчӣ, сари роҳ да мегӯяд. дӯстони азиз, бо хайхтори маълумотша мегирем. 8 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 4 дар хона кардагӣ ҳастае, ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дӯстони азиз дорад. оғул отдельно дӯстони азиз ҷои каҳдон дорад, хобу якчанд ҳамун дарахтони мевадиҳанда,
ҳуҷҷат ҳам мега дорад. хуб, хонаҳо хай барои зиндагӣ тайёр аст. Хонаи кӯшок 8 4 дархона, қати ошхона, баня, кухня, оғул ва дигар чизо. Боз адресшам мега шаҳри Турсунзода, деҳаи Тойчӣ, сари роҳ худая мега, ҷои ободӣ, ҷои хубае. нархи хона мега 450 000 сомон аст. боз мега муомилаи хуб мекунем. рақамҳои дастишона ва рақамҳои ватсапшона кадоми шумода ки лозим аст марама занг заред. Бисёртара мега дар ватсап нависед, чунки дар звонок мега бисёр ответ дода наметавонед. дар ватсап мега нависен, мақсад ки бо муомила мекунанд. хонаҳо хай бисёр ҷош бо ғишти пухта дӯстони азиз. бештар маълумот боз аз рақамҳои поёмода дӯстони азиз марама сироҷ шуда бо маълумот бо гирем маълумот шуд. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, Истиқлол 3, повороти фабрика. аз роҳи калон мега 2 километр мега то хонаро. 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки 6 дар хона кадагӣ ҳастае ки об сфед ҳаст, ҳуҷҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. 4 хонаи калон дӯстон, дутаи дигар аделни ранги баракае. 3 сотиқ замине, хонаҳо ремонт доранд. обуш мегад качалка айни ҳол ҳастае. дӯстон аз ремонтош мегад замонавӣ, ҳамаи шароитош ҳастае. нархи хона 380 000 сомонӣ ҳастае. боз мегад муомила савдои хуба мешавад. ноҳияи Рӯдакӣ, Истиқлол 3, повороти фабрика, аз роҳи калон 2 километр. дӯстон азиз, хонаҳо мега ҳамаш ремонт кардагӣ тайёрае. боз дарафтони мевадиҳанда нархаш 380 савдо мешавад. ягон саволтон боша агар рақамҳои мегафон ва рақамҳои ватсапшона занг заред маълумотои пурраша гиред. ва кадоми шумодам агар ягон хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама кардан бошад, марҳамат дар рақамҳои 885 12 25 ватсап, имо, телеграм пайвастра рӯйкунӣ реклама мемонем. лайкро назанем фаромӯш накунед. навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур. 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки 5 дар хона кадагӣ. хона дӯстон аз хона проекти сеошона аст. дӯстон аз хонаи заминия ине ки сеошона аст. ремонт мегад дорад. сеюм ошонаш мегад беремонт ай. ошхона, баня, кухни, гирди хона маҳкам, хона проектҳои нав ката сеошона аст. дӯстон азиз, 3 сотиқ замин катие ва 5 дар хона ҳамашон ремонт дорад мегад. соҳибош бо хахтон маълумотша мегирен. нархи хона мегад 460 000 сомон аст. мегад соҳибош бо мегад муомила ва савдои хуб мегад мекунем. 460 тай. кадоме ки агар ягон душа нафаҳмида бошед, на рақамҳои мегафоншона, рақамҳои ватсапшона занг занем, маълумотои пурраша аз соҳибаша гирен. марҳамат ҳамихи маълумот соҳибаш навистае. ва кадоми шумо агар хона харен, замин харен, квартира харен, дар комментария мо нависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин, квартира лозим аст. мо дар видео оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. шумо ҳам як дастгирӣ кунед ки лайкро занем, фаромӯш накунед. ҳамин силкаи навори моро дар имо, ватсап, телеграм чи сайт дорем, силкато ҳамин силкаошо дар рафиқотон падилчаш кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочнай қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, пеши фабрика, пеши коллеҷ дӯстон азиз. ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, фабрика, пеши коллеҷ. духонага квартира ҳастае ки дар 7 мушина қарор дорад. 51 квадрати метрае. бо об, свет таъмин аст. ҳуҷҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ремонтҳои беҳтарин замонавӣ. квартира мегад дастарошона фурӯхта мешавад бо нархи 295 000 сомонӣ ки боз мегад муомилаи савдои хуб мегад мешавад. 295 000 сомон аст. муомилаи хуб дорад. хоб, рақамҳои соҳибшуда, рақамҳои ватсапшона дӯстон азиз, кадоми шумо ки мехарен занг занед, сироҷ шуда бо арзон мекунанд, занг занед, маълумотша гирем. ва агар бозам такрор шавад, шумо агар ягон хонаи фурӯшӣ, ягон мошин, ягон техника, чизе ки барои реклама кардан бошад, марҳамат ба рақамҳои барои реклама кардан 885 12 25 рӯй кунем, мо реклама мегузорем. аз шумо хоҳиш ки лайкро занед, фаромӯш накунед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочнай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фидавсӣ, поёни Корвон, кӯчаи Гравзавод. духонага квартира ҳастае ки дар 6 мушина қарор дорад. 43 квадрати метрае. чун аз ремонтшам кардагӣ аст. нав аст. ҳуҷҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос. нархи квартира 275 000 сомонӣ аст. боз мегад муомилаи савдои хуб мешавад. 275 та муомила дорад. хоб, рақамҳои соҳибшуда, кадоми шумо ки дар кор аст, марҳамат занг занед, маълумотои пурраша гирен. то қассуми холия мегад алиш палиш намешавад ва мегад беҳуда нораҳат накунед, фақат харидро омада мегад бинен, агар ҷош маъқул шуд, мисол квартираро маъқул кардем, бо 275 та арзон мекунем. дар комментария бисёр хоҳиш кардам ки аз поёни Корвон квартираи арзон шуд. ин квартираи арзон баҳри шумо, марҳамат дигар маълумотша бо занг занед гирем.
мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастаи срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Гипразем дастон азиз, домои 10 этажа. Духонага квартираи дӯстон ки дар шашум ошона қарор дорад, доми 10 этажа ҳастае ки 50 квадрати метре то шашум этажа мегӯяд, лифт дорад. Ремонтош ремонтҳои беҳтарин бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термисон азиз, шаҳри Душанбе. Хоб духонага дар Гипразем доми 10 ошона то шашума лифт мегӯяд дорад. خب квартира мегӯяд дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 345,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомилаи савдои хуб дорад. 345,000 муомилаи савдо мегӯяд дар назди хона мешавад. خب ин ҳамин рақамҳои мегафони ҳисобшуда кадоми шумо ки маъқул аст марама занг занед, маълумотои пурраша гирен. ва кадоме ки ягон реклама дошта бошад марама роҳи ки реклама мегирем. кадоми шумо агар дар ҳамин навор агар наёфтед маъқули хонатона дар комментария нависед ки мисол чӣ хел хона ё квартира ё замин лозим аст, мо аз фурӯшондаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. ба ҳари менатои мо я лайкира мезанем, фаромӯш намекунем ва силкаи навори моро дӯстон азиз дар дигар сайтотон ҳамин силкаша падличаш ки хеле шумо миннатдор мешавем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочна қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, 8 микрорайон дӯстон азиз. Квартира бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад. сехонага квартира ҳастае ки дар шашум ошона қарор дорад, 70 квадрати метре. бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва ремонтҳои беҳтарӣ ҳама чиз дорад дӯстон азиз. шаҳри Ҳисор, 8 микрорайон. срочна мега сум дар кошта мега ба ҳам хотир квартираи сехонагара нархи духонага мондагианд. нархи квартира бо ҳама чизи чораш нархаш 290,000 сомонӣ ҳастае ки боз мегӯяд муомила мешавад. хоб бо метавонед ки маълумотои пурра ва аниқша занг зада аз рақамҳои поёмда мегафона гирен дӯстон азиз. бо ҳамихи квартира чатага варианта дорад. хоб дӯстони азиз, агар шумо хонахар, заминхар бошед дар комментарияи мо нависед ва агар имконат бошад силкаи навори моро падишаш мекунем ва кадомтон агар ягон чизи фурӯш дошта бошед, хоҳед ки дар канали мо реклама намонданда марама дар рақамҳои 8885 дар рӯйкуни мо реклама карда мемонем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Хурғонтепа, маркази шаҳр дастонад, яъне ки Кайҳонавардон. духонага квартираи дар якум ошона қарор дорад, 46 квадрати метре. ремонтош беҳтарин бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва азиз бо чизи чорашкати, кондитсионер, диван, парда, қолим ҳама чиз кади ва инчунин техпаспорта мегӯяд дорад. ремонтош беҳтарин. шаҳри Бохтар дӯстон, кӯчаи Кайҳонавардон. хоб дар якум ошона мақсад ки чизи чорашкати мегӯяд фурӯхта мешавад. кондитсионер, диван ва дигар парда чизош. ин нархи квартира аз шаҳри Бохтар 290,000 сомонӣ аст. боз қати хичол муомила мекунем. ҳуҷҷатча техпаспорт дошта. рақамҳои мегафони ҳисобшона дӯстон азиз. ягон савол то ягон маълумотои иловагӣ оиди ҳамин квартира агар хоҳед шумо фаҳмидан, марама занг занед. фақат одамони харидор алиш намешавад, бисёр арзон намешавад дӯстон азиз. арзон мекунем мегӯяд ки бисёр не. марама чӣ саволе ки доред аз рақамҳои поёмда мегафона занг зада бупурсед. мегзарем ба 11ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочна бо нархи арзон. хона қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Шарора дӯстон, яъне ки шаҳри Ҳисорда деҳои Уртабӯз, ҷамоати Шарора. заминашон 2,5 сотиқ замин аст, қариб ки 3 сотиқ мешавад. 3 дар дига хонаи барак кардагиае. дар сураташ маълум ай. шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабӯз, шаҳраки ҷамоати Шарора. 3 дар хонаи коробка барак, 2,5 сотиқ замин, боз иқа дига шебен ва дигар чизои ғишпиш, семенблок, маҳсулоти сохтмонӣ доранд. нарша мега 70,000 мегем бо муомилаи хубам мегад карда метавонем ва рақамошон ҳастаи мегафон кадоми шуда ки лозиме марама занг ай 70 бо муомила ва савдош мега дорад, неми рақамошуда занг занед ва чӣ реклама боша марама реклама мекунем. ин буд навори имзои мо то видеои оянда.